салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салом. Сози хуби барад, кори тинҷ масоз? Тинҷ алҳамдулиллаҳ. Чо кади ки барои ҳами ки занг задум? Ҳами бефарае ку? Ҳами ака. Ин ҳами ки буд номуш шуз бистак? Муродалиев Ҳикматулло Нусратуллоевич 02/09/1978 соли таваллудиш. Ҳами акара мегум. Ҳами хеле шидаге, чӣ шидаге мара масъад бугӯя бор дига. Ман видео кадистам. Короче, мактабки нав мекушоям. Дар куҷо? Одам дар Москва. Москвада мактаб мекушоянд, одам ҷамъ мекунанд. Хоб, чанд кас? Барои уборчиса. Хоб. Да фирма как бригадир медроя. Аҳа. Одам ҷамъ мекунанд. Чи уборчиса. Занакои тоҷикиста мехели. Аҳа. Короче, барои шудашаи мактаб уборка кунам ку пешак. Хай тоза мекунин о, тоза кадан дар корон. Чӣ шид баъд дар чӣ? Короче, ман дар он мактаб пеш кор мекардам, ман хадам. Хоб. Ана ин вақт ин мебиёям, мегӯям ки масалан дар ҳамин ҷа қадимо ман асли қадиши ман худам гап задам, гуфтам қадишимо кай кор кунам мешавад? Гуфтам майли, короче, қадим ино ман кор кардам мисолу. Аҳа. Ҳамин мақсад ахир аввал сум медод, ахирш мақсад гирифта ӯй хурд. Масъад кор мекардин ҳамҷа сумтон медод? Патом сумтон надод? Не, ама ахирш мақсад сум қапида, мақсад гирифт рафт дига, беному нишон шуд. Чанд сум дига бояд медод тона? Нафаҳмидам. Чанд суми дига бояд медод тон? мегӯям ку зиёда аст, 13 одаме қариб 400 чанд ҳазор. Қариб 400 чанд ҳазор рубла 13 касен пулотона надод. Гирифт ай бигем бригадир пула гирифт ҳаму калон шаванда рафт зад, короче, кидад разбор надора. Вай ай фирма плюс нима тарақи мона гирифтаге мисол прораб бидин мобайн вай гуфти ман плеера додагим, баъд қоилши ки гуфтам ман пула гирифтаги ман мошин задагим на Тоҷикистон, пула Тоҷикистон рӯйкарагим. Короче, ҳамара худаш рӯйдаги мобайн да. Фаҳмо. Короче, ро ёфтан дар кор дастсрочна. Ман чанд одам гуфтим мақсад бигем пулем бура. Агар одам бошад ҳақша метиҳем. Фаҳмо. Майли бародари азиз, хай ба занг мезан моли ман. Чикам дальше гап занам. Хоб бародари азиз, диден ки мисол бародаро кор кардиган таи 13 нафар 400 ҳазоршон чанд қадаршон нами одам нами мардаки ки нами 10 син сол намедонам под балави гура расида охе. Чӣ байхе мекунен шумо, ман намефаҳмам. Кор кад ҳақша битеша бира вохе. Ки медона ами кияй чия бародари азиз, дар куҷоай мисол яке медонен дидагинша, агар дидаги бошенша бидонен бишносен кияй чия фарзанд дора, ягон хештаворай, намедонам ягон кас ҳастае ами одам. алоқа барои номрои омада связ барои иншаалло гап занем, масъала решат кунем. беҳад хуб мешавад бародари азиз. эҳтиёт кунем бародари азиз. кадоми хати кор мекунем, эҳтиёт кунем. договор аст, ҳами главное аётон набарем богутестам. видеоро поделиться кунем. ки ҷойда метавонем бародари азиз история кунем, ҳамада рой кунем группода ягон ҷода. лайкотона подписаться документ фаромӯш намекунем. то ки видео дӯст медорада, комментария ва лайка топ мепартояш, иншаалло просмотр бисёр мегирад. боқӣ дар амони Аллоҳ.